агар шумо хоҳем приложение AdinXBet-ро дар телефонтон скачат кунед, ба ссилкаи дар таги ин видео будагӣ дароин ва бемушкилӣ ҳам барои iPhone ва ҳам барои Android скачат кунед. ин приложениеро танҳо ай ҳамин ссилка скачат карда метавонед, барое ки дар Play Market ё App Store бисёр хеле приложениҳо ва ё дуруғанд ва ёро мошеннико сохтагианд. баъди скачат кардан ба приложение медроед ва регистратсия мекунед. бистра регистратсияро интихоб мекунед ва баъдан номерои телефонтон менависед. валютатонро интихоб мекунед, сомонӣ, доллар, рубл ё ягон чиз дигар. баъди регистратсия шотона пур мекунед. давомиш дар рӯи экран. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. ман ҳастам бо шумо бобоҷон саидов. мошинҳои фурӯши хитона дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 145 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 12 мошини майда, 5 мошини грузовика, беҳтарин видеои. то охирша тамошо кунед, фикротона дар комментария нависен ва лайка фаромӯш накунем бародаро. мегзарем ба видеои имрӯза. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро доранд, ман ба шумо тавсия медиҳам ки ширкати ин бародарамон Исматуллоҳ муддати дароз аст ки дар хизмати муҳоҷирон мебошад. мошинашон бо комфорти баланд, дорои Wi-Fi бепул. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкиле пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описании видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали душанбе шоу гап занед ва скидкаам дорад. ба шумо роҳи сафед хоҳонам бародарон. якум мошини фурӯшӣ Chevrolet Cruze, соли барорашаш 2013, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Нарофоминский район, Подмосква. нархш бошад 400 000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 58 000 сомони тоҷикӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон мошине ки дар тоҷикистон бошад бародаро. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. бародаро, дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳои хитона нависен. оиди ҳамин видео. дуюм мошини фурӯшӣ BMW Тройка, соли барорашаш 1992, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош 2 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Панҷакент. нархш бошад 15 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардоне 103 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Mercedes Сечка, соли барорашаш 1995, объем мотор 1.8, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, гази еврочор, кондисионер дора, седелниёш абагервател дора, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархш бошад 31 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 213 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099, соли барорашаш 2001, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Клинский район. нархш бошад 50 000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 7250 сомони тоҷикӣ мешавад. бо савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо.
марҳамат занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ. молодёжни мошин Opel Hatchback соли барори 6998, абиё мотор 1.6 коробка передачаша механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош таънировкаш 2 моҳи дигар муҳлат дорад. 4 баллон нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5. нархш бошад 30,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 207,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Tico соли барори 6997, абиё мотор 1.1 коробка передачаша механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мирзо Турсунзода. нархш бошад 9,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 62,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Hatchback соли барори 6998, абиё мотор 1.6 коробка передачаша механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош таънировкаш ҳамаш 100%. 4 баллони нав, пачка, задни камера, телевизор, молодёжни кардагии мошин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 33,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 227,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ана ира мошини молодёжни мегам бародарон. Lada Priora соли барори 2013, абиё мотор 1.6 коробка передачаша механик, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош таънировкаш 11 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархш бошад 45,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 310,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. нӯҳум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2107 соли барори 2005, абиё мотор 1.6 коробка передачаша механик, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. баллонош мотораш ҳамаш нав кардагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархш бошад 14,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 96,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti соли барори 2005, абиё мотор 1.6 коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензин газ, ҳуҷҷатош таънировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. нархш бошад 32,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 220,000 рубли русӣ мешавад.
боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 11 мошини фурӯшӣ. Opel Sedan соли барори 6995, абиё мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархш бошад 20,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 138,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. Дувоздаҳум мошини фурӯшӣ. Opel Zafira соли бароришаш 2001, абиё мотор 1.8, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар Московский област, город Клин. нархш бошад 190,000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 27,500 сомони тоҷикӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. мегузарем бародаро ба мошинҳои боркаш. лайкро фаромӯш накунем бародаро. якум мошини боркаш. грузовик газел. ягон дард надора, ягон камбудӣ надора. ҳама ҷош 100%, ҳуҷҷатош ҳам 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш бошад 24,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 165,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дуюм мошини боркаш. грузовик Kia Bongo 3 соли бароришаш 2004, ҳуҷҷатош то охири солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. нархш бошад 54,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 372,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сеюм мошини боркаш. грузовик газел соли бароришаш 2002, моторш инжекторай 404, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. 6 баллон нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархш бошад 20,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 138,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. чорум мошини боркаш. грузовик газел соли бароришаш 2005, сӯзишвориш бензин, газ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. 4 баллони навзадагиаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархш бошад 35,000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 241,000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. панҷум мошини боркаш. грузовик Водовоз. ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
нархш бошад 35000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 241000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед.